дар коқи фарҳанги шаҳри ҳисор ҳамоиши гирандагони стипендияи президентӣ таҳти унвони мо пайравони пешвои миллат аз 8 шаҳру ноҳияҳои Турсунзода, Шаҳринав, Ҳисор, Файзобод, Рӯдакӣ, Ваҳдат, Роғун ва Варзоб доир гардид. Дар ҳамоиш раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳмонзода Абдулло Қурбоналӣ ва роҳбарияти шаҳри Ҳисор Шарифҷон Ҷумазода зимни баромадҳои хеш иброз доштанд ки дар заминаи сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷавонон дар самтҳои мухталифи соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии кишвар пайваста дастгирӣ ёфта сиёсати давлатии кор бо ҷавонон дар меҳвари сиёсати иҷтимоии давлат ва ҳукумати кишвар қарор гирифтааст. ҳамчунин қайд карда шуд ки таъсис ёфтани стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои наврасону ҷавонон намунаи олии таваҷҷӯҳи пешвои муаззами миллат нисбат ба насли ояндасози кишвар буда барои ҳавасманд намудани насли ҷавон ҷиҳати ба таҳсилот муносиб фаро гирифтани онҳо ва ташаккул додани маҳорат ва малакаю истеъдоди онҳо мусоидат менамояд. роҳбарияти шаҳри Ҳисор низ дар баромадҳояш қайд намуд ки дар ҳақиқат имрӯзҳо наврасону ҷавонони шаҳри Ҳисор ҷавобан ба ғамхориҳои ҳукумати мамлакат махсусан асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми саъю талоши хешро ба донишандозӣ, интихоби касбу ҳунарҳои муосир, ободиву пешрафти сарзамини аҷдодӣ, ҳимояи ватан, рушди илму техника ва бунёдкорӣ равона сохтанд. ба шарофати кӯшишу талошҳои сарвари давлат сиёсати давлатии ҷавонон ба таври комил таҳризӣ шуда марҳила ба марҳила дар амал татбиқ мегардад. ин бахусус дар шаҳри Ҳисор дар самти донишандозӣ мусоидат ба рушди маҳорат ва малакаи ҷавонон омӯзиши забонҳои хориҷӣ технологияи компютерӣ ва ихтисосу ҳунарҳои замонавӣ баръало эҳсос мегардад. пас аз суханрониҳо аз ҷониби раиси кумита маблағҳои ҷудогарда аз фонди махсуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳар як гирандаи стипендияи президентӣ тақдим гардид. дар охир аз ҷониби гирандагони стипендияи президентӣ ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муроҷиатнома бо ҳамовозиву якдилӣ қабул гардид. барномаи фарҳангии чорабинӣ ки аз ҷониби сарояндагони кишвар ташкил гардида буд пешкаши ҳозирин карда шуд. пешвои миллати мо зинда бод, тахту бахташ то абад поянда бод.